дар дидори дастаҳои футболи олои қирғизистон ва Алтинасири Туркманистон ки дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе сурат гирифт, 9 гол ба самар расонида шуд. Дидор миёни дастаҳои футболи олои Қирғизистон ва Алтинасири Туркманистон дар доираи рақобатҳои даври дуюми бозиҳои ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё дар гурӯҳи F сурат гирифт. Дар дақиқаҳои нахустини рақобат футболбози тоҷик Ойбек Абдуғафоров, ки дар дастаи олой бозӣ мекунад, бидуни интизор тӯбро ба дарвозабони дастааш ирсол кард ва иштибоҳатан тӯб вориди тури дарвоза шуду ҳамин тавр тавассути худгол дастаи Алтинасир аз дақиқаҳои аввал бартариро ба даст гирифт. Дар дақиқаи 29-уми рақобат футболбозони дастаи олой голи ҷавобиро ба самар расониданд. муаллифи зарбаи натиҷабахш ба дарвозаи Алтинасир Айдар Мамбедалиев гардид. дар дақиқаи 41-уми рақобат шогирдони мутахассиси тоҷик Нумонҷон Юсупов дар ҷаримагоҳи худ ба қоидаситезӣ даст заданд, ки дувари марказ пеналти таъин намуд. ҳамлагари таҷрибадори дастаи Алтинасир Олтимурод Анатурдиев аз ин вазъияти мусоиди голзанӣ истифода карду ҳамин тавр дар ин вохӯрӣ бори дуюм дастаашро ба пеш баровард. 1 дақиқа мондан то анҷоми вақти асосии қисмати аввали дидор, футболбози дигари дастаи Алтинасир Вазилгелди Юлайсов голи ҳисоби 3-1 тимҳо ба танаффус баромаданд. дар дақиқаҳои нахустини қисми дуюми рақобат низ футболбозони дастаи Алтинасир фаъолии худро бозам нишон доданд. муаллифи голи чаҳорум Михаил Титов гардид. аммо бо вуҷуди 4 гол сар додан футболбозони алай дилсар нашуда барои голзанӣ зиёд мубориза бурданд. ҳамин буд ки дар дақиқаи 72-юми рақобат футболбози дастаи Алтинасир муҳофизатгар Анагулиев Гуйчимурод иштибоҳатан тӯбро ба дарвозаи дастаи худ ворид кард. дар дақиқаи 83-юми бозӣ бозам худгол ба қайд гирифта шуд. ин навбат Фурқат Турсунов тӯбро ба дарвозаи дастаи худ ворид кард ва ҳамин тавр баъд аз ба қайд гирифтани худголи навбатӣ ҳисоб 3-4 гардид. 1 дақиқа мондан то анҷоми вақти асосии бозӣ футболбози дигари дастаи алай Адилат Нурлан голи чаҳоруми дастаи қирғизистониро ба дарвозаи Алтинасир зада ҳамин тавр таносубро барқарор кард. дар дақиқаҳои изофанамудаи охири рақобат футболбозони дастаи алай бозам дар ҷаримагоҳи худ ба иштибоҳ роҳ доданд, ки довар пеналтии навбатиро ҷониби дарвозаи онҳо таъин намуд. бозам ба майдончаи ҷаримавӣ Олтимурод Анатурдиев омаду ва зарбаро бидуни иштибоҳ иҷро кард ва тавассути ин пеналти ғалабаи Алтинасирро бар алай дар даври дуюми бозиҳои гурӯҳии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё таъмин намуд. пас аз анҷоми ҳар бозӣ бо иштироки намояндагони дастаҳо нишасти хабарӣ доир шуд. сармураббии дастаи олои Қирғизистон Нумонҷон Юсупов дар нишасти матбуотӣ аз он таассуф хӯрд, ки дастааш дар бозии дуюми худ низ шикаст хӯрд. агарчи имкони пирӯз гардидан дар ин дидор низ буд, аммо имрӯз рақиби мо пурқувваттар баромад. бозингарони мо таҷрибаи дар чунин бозиҳо рақобат намуданро надоранд. аз ин рӯ нигоҳ доштани натиҷаи дидор барои онҳо каме мушкил аст. аз дастаи Алтинасири Туркманистон дар нишасти хабарии пас аз бозӣ сармураббӣ ва футболбози ин даста иштирок намуд. қаҳрамони Авкаратаи Туркманистон ва иштирокчии бозии ниҳоии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё дар соли 2018 тими Алтинасири Туркманистон, ки роҳбариашро Язгули Хоҷагелдиев бар зимма дорад, дар ҳафти нишасти хабарии пас аз бозӣ чунин гуфт: мо ин гуна сурат гирифтани бозиро интизор надоштем. аз ин рӯ барои мо қисми дуюм каме мушкил омад, аммо новобаста аст чӣ гуна сурат гирифтани бозӣ мо соҳиби 3 имтиёз гардидем. ба бозӣ бо дастаи Насафи Ӯзбекистон омода мешавем ва талош мекунем дар ин рақобат низ соҳиби имтиёз гардем. дар бозии дигари гурӯҳи мазкур дастаи Хуҷанди Тоҷикистон бо ҳисоби 0-3 аз тими Насафи Ӯзбекистон шикаст хӯрд. ин рақобат низ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе доир гардид. футболбозони ӯзбек ҳар се голро дар қисми аввал вориди дарвозаи Хуҷанд намуданд. дар дақиқаи 9-уми дидор ним ҳимоятгари дастаи Насаф Акмал Мазгавой аз партофти Ҳусниддин Алиқулов истифода намуда голи аввали тимашро вориди дарвозаи дастаи Хуҷанд намуд. дар дақиқаи 41 пас аз як ҳамлаи бобарор футболбозони рақиб ҳисобро 2-0 намуданд. муаллифи гол Ҳусниддин Алиқулов гардид. Алиқулов пас аз партофти Шерзод Насруллоев бо сар тӯбро вориди дарвозаи Алексей Матросов намуд.
дар охири пайти аввал бозингарони дастаи насаф аз иштибоҳи футболбозони хуҷанд истифода намуданд ва голи сеюми худро ба дарвозаи дастаи Рустам Хоҷаев заданд. ин навбат Шерзод Насруллоев тӯбро вориди дарвозаи Хуҷанд намуд. дар қисми дуюми дидор низ дастаҳо талош намуданд то натиҷаро тағйир диҳанд. бахусус дастаи Хуҷанд кӯшиш намуд то ҳадди аққал ба задани як гол даст ёбад, вале ин кор ба футболбозони мо муяссар нашуд ва бозӣ бо натиҷаи 0-3 ба суди футболбозони Насафи Узбекистон анҷом ёфт. ин пирӯзӣ барои футболбозони дастаи Насаф дар марҳилаи гурӯҳии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё дуюмин ба ҳисоб меравад. дастпарварони Рӯзиқул Бердиев дар бозии аввал низ бо ҳисоби калони 4-0 дастаи Олои Қирғизистонро шикаст дода буданд. дидори аввали марҳилаи гурӯҳӣ миёни Хуҷанд ва Алтинасир бо натиҷаи 2-2 хатм гардида буд. пас аз анҷоми бозиҳои даври дуюм тими Насафи Узбекистон бо касби 6 хол дар садри гурӯҳи F қарор дорад. дастаи Алтинасири Туркманистон бо 4 хол зинаи дуюмро ихтиёр намудааст. маҳз ин ду тим дар даври охир миёни ҳам барои роҳхати марҳилаи плей-офф мубориза мебаранд. дастаи Хуҷанди Тоҷикистон бо касби 1 хол дар зинаи сеюм ва дастаи Олои Қирғизистон бидуни имтиёз дар тахонаи гурӯҳ қарор дорад. новобаста аз натиҷаи бозии охири марҳилаи гурӯҳӣ дастаи Хуҷанд наметавонад ба марҳилаи плей-офф роҳхат гирад.